Toyota Camry 2 бардaro марама тамошо кунед. Соли 2000 солаша гап мезанем. Нархаш 85000 сом, уҷатои соломакати SK. Оригинал SK бардaro неки медонӣ чи? Неки до рестайлинг аст. Барои чи фитесадем? Дискош бинед. Дискои SK ги до рестайлинг. Яъне чи? Яъне соли 2006, 7, 8 то 9 намехел диска кати мебиёд. Фарош узки мешад, бамперош, аблисовкаш алиш фарқ мекунад. ин якам мошинашона рестайлинг бодикит кардага. Яъне чи? Фарош, бамперош алиш кардага. Фаҳмидед? Неки дискаш мондага аст, аз дискаш маълум ки соли мошин до рестайлинг аст. Яъне 7 ё 8 ё 9. Солаш 2009 8 чанд моҳ. Хулас касе гира 4 дискаш амалиш кардага, баъд мошин чиста рестайлинг соли нав барин мешавад. Мошинчашон неки хушроак оригинал SK. Дубаи эли нест бадаро SK солаш просто до рестайлинг. Мотор 2.4 мешавад. 2.4 кати 3.5 доради до рестайлинго. ин 2.4 шудааст бадаро. Уҷатош солома утилизатсия ҳам доштааст. Ақибоша нигоҳ кунед, ақибош бамперош аст хулас стопош алиш кардагӣ, стопои рестайлинги задагам. 85 муомила дорад, биёед аз ман мо гап занем. Кожни салон, нигоҳ кунед, комплектаташ кушуд аст. Кожни салон, люк, обогрев сидени, сидени лифт, винко гуфтам кина 8-6 моҳ. Документош неки нух будааст. Ҳолати салонош хушроак аст, монитори Android дорад, обогрев сидени дорад, мультирул, кожни рул, мультирулаш як тарафа, круиз контрол, якда ишибка доштааст. Газ дошта боша ё не 286000 мил пробег доштааст машин. Бензини холӣ будааст, газ надоштааст. Неки марамат бардаро мошини хушрӯ боз муомила дорад, арзон кунед, савдо кунед, гирет моторош хушрӯ кор карда истодад, биёед проверка кунед. Toyota Camry 2 комплектация SK. Тамошо кунед бардaro дорес аст неки. Срочна 95000 сом, мотор, коробка, ҳамаш қоидаи 100% фитесадан, дорес ҷа аз дискаш фаҳмидед мефаҳмидагио. Ана мотор 3.5 6 цилиндра бардaro. Солаш 2009 фитесадан 8 чанд моҳ аст. Бай аст бардар ҷонои ман, марҳамат кунед. Биёед аз наздик тамошо кунед. 95000 боз муомила дорад. Ин хеле мошинои арзон нест, ин ҳозир арзон гӯям агар арзон намешад. Балу мошина неки дастрас киса мошиное ки бардарои ман ҳолаташ ба арзанда аст. Мошинаи дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштаатон Авто Дубай TG. ин мошинчаи бардарои ман до рестайлинг кардаган. яъне чихе ақибош ҳамаш аз худаш фақат дута стоп алиш кардаги, пешош бамперу фар алиш кардаган. ҳолати салон, кожни салон да салонош хушроак аст некина. Тозак чатка чор балон пачка бардаро. Ана сидени лифт. Винкод мезанед мебинед 2009 фитесада мумкин 8 чанд моҳ бошад, хазарид худаш маълум мешад. Ана сидени гуфтем лифт, кожни рул, мультирул, монитори Android, обогрев сидени, торпедачошам хушроак аст. марҳамат 200000 мил пробег, ошибка ҳам надоштааст. Люк дорад, албатта не люкошам қатиш метавонам сикафо. ручашам хушроак аст. Биёед бардаро марҳамат, нархи беҳтарин 3.5 аст. 3.5 2.4 мешуд, ҷе нархошон хеле паст мешуд. 3.5 бардаро инҷа дига аз рестайлинг ягон чи дига монанди камбудӣ надорад. чӣ хел аст бардарҷонои ман? лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. автодорони Mercedes Benz сечка тамошо кунед бардаро, боз ятаи дигар сечкачаи хушроак дар канали Авто Дубай TG. ин бардаро кузуфи 204 мешад, бале, кузуфи 204 рестайлингаш аст. соли 2013. ана ин мошинчаи мо нархи дастрас кати фурӯхта мешад бардаро, марҳамат AMG пакет дар дискачаи рогатка кати. ҳолаташ идеални бе ягон кам буди бардаро, номерошам падарка. нарх срочна 119000 сом. хайрдоро марҳамат успех кунед. 4 матик мотор 3 бардаро. американ кас мошин. задаги надоштааст бардаро, винкода мемонам мезанед бебинед, срочни фурӯхта мешад. ин мошина як вақта 30-35 хато наклам мондаги будем. ҳозир бошад овардем, ҳуҷҷатоша гузарондам, ака чанд монем гуфта 125 монем гуфтан, хай гуфтам бия 119000 монем, 119 ба розӣ кардам. биёед бо гап занед бардаро, ягон майда аз мо гап занед арзон бешад. лекин мошинчашон хушроак аст бардаро. ин рестайлингошон бардаро хеле фарқ мекунад. стопои ақиб, салоношон, фарои пеш, нигоҳ кунед чӣ хушроак аст. парог обвесошон нигоҳ кунед чӣ хел аст. ана ин бардаро AMG пакет мешад. саломат тамошо мекунед. мошинча неки майда компактча. ҳолати салон, кожни салон, мебелни салон, люк дорад. ин хотсензаи тоза аст бардаро. ин сини камбудиш, ин шихолаш бардаро аз ҷои ваяш дардаги аст. тамом амҷоша медузед. ҳолати салон ҷош тоза хушроак застаки. пробегаша мебинем. монитор, обогрев сидени, 161000 километр пробег дорад. родной пробеги худаш аст. дидед чӣ хел аст бардар?